мирзо мурод имронов ки бо номи домулло ҳоҷи мирзо машҳур мебошад имрӯз ба синни мубораки 54 сол расид. Ин ҷавонмарди заковатманд аз умраи рӯҳониёни хеле машҳури тоҷик ба шумор рафта бо амри маъруф ва мавъизаҳои пурмуҳтавояш дар дили ҳазорон ҳазор одамон маъво гирифтааст. ҳоҷи мирзо 22 сентябри соли 1967 дар маҳаллаи кӯҳдоман шаҳри кӯлоби вилояти хатлон дар оилаи хизматчӣ ба дунё омадааст. дар хонаводаи онҳо 6 духтару 3 писар бошад ҳам фақат мирзо мурод роҳи исломро пеш гирифтааст. вай пас аз хатми мактаби миёна дар омӯзишгоҳи муҳосибии зодгоҳаш таҳсил намуда солҳои 1985-1986 дар шаҳри Киеви Украина дар сафи қувваҳои мусаллаҳи собиқ шӯравӣ хизмат кардааст. соли 1987 вақте ки дар нерӯгоҳи атомии Чернобыл садама сар зад дар қатори зиёда аз 600 000 нафар ихтиёриён мирзо мурод имронов низ барои рафъи хисорот ба он ҷо фиристода шуд. соли 1987 ба зодгоҳаш баргашту дар корхонаи хӯроки умумии шаҳри Кӯлоб ба ҳайси ҳисобчӣ ба кор медарояд. ҳоҷи мирзо таҳсилоти диниро аз соли 1980 то соли 1985 бо раҳнамоии модараш дар назди рӯҳонӣ шинохта Соме Одинаи Хатлонӣ ки бо лақаби домулло Шарифи Кӯлобӣ маъруф мебошад гирифтааст. солҳои 1990-1995 бо тавсияи устодаш домулло Шарифи Кӯлобӣ ҳоҷи мирзо дар назди домулло Маҳмадуллои Кӯлобӣ ҳадис омӯхта баъдан барои тақвият додани дониши худ ба Покистон сафар мекунад ва то соли 2000 дар донишгоҳи байналмилалии исломии Исломобод таҳсил менамояд. ҳамин тавр зина ба зина дониши динии худро такмил дода ин марди фозилу хиратманд дар байни уламои ислом соҳиб эҳтиром мегардад. солҳои 2000-2010 ҳоҷи мирзо имомхатиби масҷиди ҷомеаи ҳилоли аҳмари шаҳри Кӯлоб буд ва тавонист бо амри маъруф ва мавъизаҳои таъсирбахш ва пурмазмунаш на танҳо дар дили мардуми Кӯлоб балки дар қалби тамоми сокинони кишвар ҷой гирифта азизи дили мардум ва соҳиби эҳтиром гардад. сабаби дар муддати кӯтоҳ машҳур шуданаш хоксорию фурӯтанӣ ва лафзи ширину муносибати бо эҳтиромонаи ҳоҷи мирзо ба мардум мебошад. вай мисли баъзе домуллоҳои машҳур худпарасту дағал нест ва кӯшиш мекунад танҳо дар такя ба Қуръон ва ҳадисҳои пайғамбар ба саволҳои муслимин посух гуфта бо нармию хушгуфторӣ то кадом андоза савоб ё гуноҳ будани ин ё он амалро фаҳмонад. ҳар як сухани ҳоҷи мирзо бори маънӣ мекашад ва мавъизаҳояш аз дониши васеъ ва мустаҳками ин рӯҳонии машҳур дарак медиҳанд. ҳоҷи мирзо оиладор ва соҳиби 4 фарзанд мебошад.